ака мегуфтед момиё чӣ фоида дорад? Ягон дастатон ягон ҷотон мешиканад, нағз намешавад ку дард мекунад. ҷои шикастагӣ ба шаб мехӯред. Шаб баъд аз соати 1 китоб ба гуфтед, ҳозир хонда метиҳам. Агар саҳар хӯред, буғум дардо гуҷо буғумо дард мекунад ку, рӯзона ҳаракат мекунед ку, буғум дардоя нағз мекардад. Шаб хӯред, рост мерафтаст гуҷое ки устухонтон якдигараш ҷудо ай ку, ҳамина нағз мекардаст. бо дигар роҳош ай китоб хонда метиҳам. бисёр кас бовар намекунад. бисёр намехӯред. чени калони гандум аст ку, ҳана миққа об қати саҳар мехӯред, бегони баъд аз соати 1 ними шаб ҳама организмтон ором мешавад ку, чени гандум бо ширба аралаш карда мехӯред. як қошиқ ширба, якта парфута мехӯред, иншоаллоҳ нағз мешед. ай китоб дигар роҳоша хонда метиҳам. зур фоидаош бисёр. марама номи китоб дард бор ки дармон бор. ин ӯзбекӣ тарҷима кардагӣ. фоидаи момиё ина бинед. раи пешоб, сидик ёлларга яра учун суд билан ичилса, шир қати хӯред, нағз фоида мекардас. талоқ ба, ӯбка ба, сардард ба. ҳамту мекунам пауза карда хонда гиред, бовар кунед ин видео намеғунҷад. организмда учрayotgan shilliq o'smalar, chiqqan, singan, yiqilgan, urilgan falaj oshqozon va yuz falajiga bir mahal kechasi soat 1dan keyin, shab ba'd az soati 1 sutga bug'doy kattaligida aralashtirib ichish kerak. фаҳмидедми? ширба чени гандум калониш қушкада мехӯред. худо хоҳад зур мешед. инҷа ба охирашам нишон метиҳам. агар момиёга бироз ун қӯшиб, камакак орд хуш карда, сувга аралаштириб, об ба хуш карда, орқа тешикка, ҳамн тешиги пушт ба оздан 3 маҳал суртиш керак. сидик ushlab tura olmaslikka foyda qiladi. prostatit ба зур foyda buda. ин тикток ба вақт кам мешад, барои ҳамун бисёриша нахондам пеш якум дуюм сеюм оша. касе ӯзбекия фаҳмад, хонда ҳамту фаҳмида гиред, фоидаи момиёя дар кор бошад, дар кор набошад нахонед. саломат бошед. ай ғуломҷон тавсияи бепул шумода вақтона гирифтам бахшиш. блогер Тоҷикистон ғуломҷон 93. ҳамту тавсияи бепул ай китоб шумо бифаҳмондан. Тоҷикистон ҳама вақт ба пеш.